Your Excellency Jamal Al-Rouei, Permanent Representative of the Kingdom of Bahrain, Your Excellency Tahar El-Sunni, Permanent Representative of the State of Libya, Your Excellency Ҷониби Hikmat, Permanent Representative of the Republic of Tajikistan, Excellencies, dear colleagues, ladies and gentlemen. Thank you ever so much for the invitation to join you in celebrating this first World Football Day. The adoption of General Assembly Resolution 78-81 on 7th of May 2024, precipitated by the astute leadership of the permanent representatives of Bahrain, Libya, and Tajikistan, whom I thank most sincerely for their vision and foresight in conceptualizing this dynamic initiative, with overwhelming support from the General Assembly. Президенти Ассоциации футболи Осиёи марказӣ, Президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, Муҳтарам Рустами Эмомалӣ, 9 феврали соли 2024 бори нахуст ба Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод намуданд ки нақши футбол дар сатҳи ҷаҳонӣ пазируфта шавад ва бо қабули қадномаи махсуси Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид расман Рӯзи ҷаҳонии футбол эълон гардад. Пешниҳод аз ҷониби ниҳоди мазкур қабул гардид ки ин дар ҳаёти на танҳо варзиши мамлакат, балки сатҳи байналмилалӣ низ рӯйдоди беназир ва таърихӣ маҳсуб меёбад. محض با شرافت همین اقدام شایسته ما و شما امروز در مکان برگزاری فستیوال روز جهانی فوتبال قرار داریم. حالا Инициатором резолюции стал президент Федерации футбола Таджикистана Рустами Эмомалӣ. Идея была поддержана единогласно всеми странами. Символично первый праздник был организован в Душанбе. Торжество прошло на центральном стадионе. Международный день футбола был утвержден резолюцией Организации Объединенных Наций в прошлом году. С инициативой утвердить такой праздник выступил председатель города Душанбе Рустами Эмомалӣ. Теперь ежегодно этот праздник будет отмечаться 25 мая. Абубакр Файзулоев, Сиёси, Душанбе, Таджикистан. Бо истифода аз фурсат ба шоигари Баҳрейн ва Давлати Либия барои шарикӣ дар пешбурди ин қатномаи муҳим ва ҳамаи он кишварҳое ки ҳаммуаллифи ин қатнома гаштанд самимона изҳори сипос менамоям.